салому дуруди бепоён ба бародарони гиромиқадр, ба падарони бузург, ба модарони мушфиқу меҳрубон, ба хоҳарони зебо, ба аҳли мардуми шарифи Тоҷикистон. баъд аз салом ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки пагоҳ ид аст, иди Саиди Қурбон. ман аз номи театр студияи Шакарханд ва аз номи худам, аз номи аҳли ҳунармандоне ки шумо дӯсташон медоред, мухлис ҳастед, ҳамаи шумо азизони дилро ба иди Саиди Қурбон табрику муборакбод гуфта, тансиҳатӣ, хонаободӣ, умри дароз, ризқи фароз, сиҳатмандиро таманно дорам ва алалхусус барои бародароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, барои ризқи рӯзии зиндагӣ рафтанд, худованд шуморо бо дасти пур, бо ризқи фароз, бо тани сиҳат баргаштанатонро ба назди зану фарзандонатон, ба ватани азизатон насибу рӯзӣ гардонад. муборак бошад, ид муборак. ва ман ин духтараки зебои ман барои ҳамаи азизони дил, барои мардуми шарифи Тоҷикистон ид муборак гӯ. кани Сумайяҷон гӯ? Муборак. Арама. муборак бошад. мо бо шумоем азизони дил ва театр студияи Шакарханд саҳнаҳои тару тозаи хешро алал хусус барои шумо азизони дил тӯҳфа тақдим мекунад. зинда бошед, сарбаланд бошед, хона обод.